афсонаи рӯбоҳ ва лаклак. як замоне рӯбоҳ ва лаклак бо ҳам дӯст буданд. як рӯз лаклак ба хонаи рӯбоҳ меҳмон шуда омад. рӯбоҳ хурсанд шуду ҳадаҳа шулла пухт. ба табақ кишида пеши меҳмонаш гузошт. марҳамат ҷӯраҷон, ба иштиҳо бихӯр, ки ман шод шавам, гуфт рӯбоҳ ба лаклак. лаклак бечора ба табақ нӯл зад, аммо ба нӯли борику дарозаш натавонист қадре бошад ҳам шулла хӯрад. рӯбоҳ бошад шулларо дар як дам хӯрду, табақро истода ба лаклак гуфт: ҷӯраҷон, ками маро ба ҷои зиёд қабул кун. ҳарчи доштам пешат гузоштам. маро иззат карда заҳмат кашида таом пухтӣ, сад ташаккур, гуфт лаклак. фардо албатта ба хонаи ман биё. рӯбоҳ аз дӯст як ишора ба азмо ба сар давидан гуфта, рӯзи дигар ба хонаи лаклак меҳмон шуда омад. лаклак хуш қабул карду ба пешаш як кӯзачаи дарози гӯрданборикӣ оварда монд. ҷӯраҷон гуфт: саҳари хешта оши угро пухтам, аҷаб болаззат аст. ош бихӯр, кайф кун. рӯбоҳ ҳарчанд кард, ки аз кӯзаи гарданборик қадре ҳам хӯрда натавонист. лаклак бошад нӯли дарозашро ба даруни коса дароварда ба осонӣ кӯзаро холӣ кард. рӯбоҳ бо шиками гушта ба хонааш омад. бо ҳамин дӯстии рӯбоҳу лаклак тамом шуд.